дар душанбе барои онҳое ки мехоҳанд барои кор ба Корея раванд курсҳои кӯтоҳмуддати забони кореягӣ таъсис доданд. дар ин дарсҳо ба довталабон оддитарин роҳҳои суҳбат ва фаҳмидани ин забонро меомӯзанд. Кореяи ҷанубӣ солҳои ахир ба масири нави муҳоҷирати кории тоҷикон табдил ёфтааст. мавзӯъро ҳамкорамон Хиромон Бақозода таҳқиқ кардааст ва ҳоло дар студия бо мо аст. салом Хиромон, дар ин курсҳо чӣ омӯхта мешавад? истилоҳоти кадом касби мушаххас ё чизҳои дигар? салом зарангез бинандагони арҷманд, воқеан ҳам дар муассисаи давлатии маркази таълими калонсолони Тоҷикистон, он дар назди вазорати меҳнат аст, курсҳои 1 то 3 моҳаи омӯзиши забони кореягӣ таъсис шудааст. масъулони ин марказ гуфтанд 1 моҳи таълими забон 185 сомонӣ аст ва дар ин дарсҳо роҳҳои оддитарини фаҳмидану суҳбат кардан бо забони барои бисёр тоҷикистониҳо ноошнои осиёӣ фароҳам мешавад. вале бояд гуфт ин дарсҳо кафолати кор дар Кореяро намедиҳанд. яъне набуди созишномаи муҳоҷирати корӣ аз Тоҷикистон ба ҷумҳурии Корея ки чандин сол аст мақомот атрофаш суҳбат мекунанд сабаби ин аст? бале зарангез, комилан дуруст аст. Кореяи ҷанубӣ солҳои охир як шарики дигари муҳими Тоҷикистон шудааст. дар душанбе ҳам умедворанд ки ин кишвар барои муҳоҷирони корӣ аз Тоҷикистон метавонад як алтернативаи Русия шавад. вале созишномаи муҳоҷирати корӣ ба ҷумҳурии Корея ҳеҷ не имзо шавад. як мақоме дар ҳукумати Тоҷикистон ки ин мавзӯъро аз наздик медонад дар суҳбат бо мо гуфт ки масъала дар кашолкории мақомоти Корея буд ва ҳоло ин умедворӣ ҳаст ки то охири соли ҷорӣ ниҳоят ин қарордод, ин созишнома имзо мешавад. вале коре ки то имрӯз анҷом шудааст. октябри порсол бори аввал як гурӯҳи 60 нафараи муҳоҷирони корӣ аз Тоҷикистон барои 5 моҳ санҷишӣ ва барои кори мавсимии кишоварзӣ ба Корея рафтанд. ҳамин мақоме ки бо мо суҳбат мекард гуфт шаҳрвандони Тоҷикистонро 5-10 нафарӣ дар ширкатҳои говпарварӣ, киштзорҳо ва ҳам чидани алафҳои баҳрӣ бурданд ки медонед ғизои маъруфи мардуми Осиё ба ҳисоб меравад. масалан, як шарти муҳим барои ин шаҳрвандон ё муҳоҷирони корӣ ин будааст ки вақте коргар ба муҳлати 5 моҳ ба ҷумҳурии Корея бо виза ворид мешавад, бояд дар муҳлате аз рӯи виза таъин шуда аз ин кишвар берун шавад. бале, яъне риояи шартҳои созишнома ва ҳам қонуни кишвари қабулкунандаи муҳоҷирон ҳамон гуна ки Русия ё дигар давлат талаб мекунад муҳим аст. ташаккур, ҳамкорам Хиромон Бақозода буд. муфассалтар дар ин бора аз сайти радиои Озодӣ бихонед.